ассалому алайкум бинандагони азиз. барномаи ҳикмати рӯз манзури шумо мешавад. дар ин барнома якчанд мисраъҳо аз ҷалолиддини румӣ пешниҳоди шумо хоҳад шуд. дона чун андар замин пинҳон шавад, сири ӯ сарсабзии бӯстон шавад. беҳуда намегӯянд ки даҳони баста ҳазор тилло. аз сухан ва ҳарфи бетаҳаммул эҳтиёткор бошед. сирро пинҳон кунед. ба кору касби худ содиқ монда меваашро бичашед. бузургон сирдоштанро нишонаи мардист мегӯянд. раҳмат ба диққататон.